футболбозон нуқтаи алоҳида дар шартнома доранд ки имкон медиҳад бародаронашонро ҳам ба даста шомил кунанд. се нафаре ҳам ҳаст ки на танҳо бо бародар буданашон ҳамаро ҳайрон кардаанд, балки волидайнашон ҳам футболбоз будааст. аз Беллингем оғоз мекунем. Не, мо ҷуд Беллингеме ки рақами 5 пӯшида дар Реал бозӣ мекунадро намегӯем, балки оиди Беллингеми дигаре ҳарф зада истодаем ки номаш Ҷоб ва бозингари Сандерленд аст. ин ду бародар ҳастанд, вале Ҷоб ба хулосае омад ки ба ҷои насаб номашро дар либосаш ҷӯй диҳаду худ обрӯ пайдо кунад. боақлона Михел не? бахусус вақте ки бародараш дар Мадрид аллакай шоҳкорӣ дорад. саволе пайдо мешавад ки чӣ мешуд агар дар шартномаи худ ҷуд нуқтаеро қайд мекард ки бародараш ҳам ҳамроҳаш ба Реал гузарад. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. ба ду бародарони дигар Ҷанлуиҷи ва Антонио Донарума медигарем. замоне Ҷанлуиҷи пеши Милан шарт гузошта буд ки бародарашро ҳам харидорӣ кунанд ва ӯ дар даста боқӣ мемонад. аз соли 2017 то соли 2021 ҳар ду Донарумаҳо шарафи Миланро ҳимоя мекарданд. баъди ба ПСЖ гузариш кардани Ҷанлуиҷи, Антониоро ҳам аз даста гусел карданд. ӯ акнун дар дастаи Падова дар серия C гурӯҳи А бозӣ мекунад. шумо медонистед ки секарата беҳтарин бозингари Африқо Абеде Пеле ба ҷуз он се ҷоизааш боз чизи ҳайратовари дигар ҳам дорад. аз оилаи Пелеи африқоӣ як не, ду не, балки се бародараш ба футбол машғул ҳастанд. якумаш Ҷордан Пиер Аю аст ки ҳам дар тими миллияш ва ҳам дар дастаи Кристал Пелас устуворона дар Премер-лига баромад дорад. нафари баъдӣ аз ин оилаи футболӣ Андре Аю аст ки ба шиносоӣ эҳтиёҷ надорад. ана нафари сеюм бошад Ибраҳим Аю мебошад. ӯ тамоми корномаи худро дар Гибралтар гузаронидааст ки дар дастаи Линкольн Ред Импс бозӣ кардааст. бародарони дигар аз як оила ин Лукакуҳо мебошанд. мо аслан баъди голҳо танҳо исми Ромеро Лукакуро шунидаем. ӯ дар дастаҳои номдори англисӣ монанди Эвертон, Юнайтед ва Челси баромад карду ҳоло бошад шоҳи Рим баъди гузариш аз Интер шудааст. бародари ӯ Ҷордан Лукаку аслан бозиҳои зебо дорад. ӯ дар дастаи Аданаспори Туркия баромад дорад ки дар лигаи дуюми Туркия қарор дорад. ӯ аслан мисли бародараш нест, яъне агар Ромео ҳамлагар бошад, Ҷордан ҳимоятгар аст. акнун тасаввур кунед ки ду футболбози сатҳи олӣ писарони қаҳрамони ҷаҳон бошанд. Мазиньо падари Тиаго Алкантара ва Рафиня мебошад. Мазиньо соли 1994 қаҳрамони ҷаҳон шуда буд ва меҳри ин варзиш дар ДНК-и онҳо ҷой дорад. байни ин ду бародарон фарқияте ҳаст. Тиаго ки феълан дар Ливерпул қарор дорад, ба мухлисон писанд асту бозиаш зебо. Рафиня бошад дар чемпионати Қатар дар дастаи Ал-Арабӣ бозӣ дорад. оилаи Азар мисли энциклопедияи футболӣ аст. гап сари танҳо Эден, Торган ва Килиан намеравад ки топ бозингарон ҳастанд, балки волидайнашон ҳам футболбоз гузаштаанд. ситораи ин трио Эден Азар корномаи аҷибе дошт ки бо ҷароҳату нокомиҳо гузаштанд. Торган бошад дар Андерлехт ҳамоно бозӣ дорад. Килиан Азар бошад дар дастаи Моленбек ҳунарнамоӣ дорад. ситораҳои ин қисса падару модари онҳо буданд. Азар падари онҳо аслан нимҳимоятгар буд ва модарашон Карин дар дивизиони якуми Белгия ҳамлагар буду ба футбол муносибати ҷиддӣ мекард. ду нафари дигаре ҳам аст ки Манчестер Ситиро хонаи худ меномиданду онҳоро бо як дилсардӣ аз даста гусел карда буданд. Янг Лукас Нмеча дар вақти мактабхон буданаш скавтони Манчестер Сити будиққат ба ӯ назора мекарданд. дар 4 соли футболбози Манчестер Сити буданаш ӯро ҳамагӣ 2 маротиба ба майдон бароварданд ва ба 4 дастаи дигар иҷора равон карда шуд. ҳамин хел баъди муддате Лукас розӣ шуд ки тарки даста намояд. оиди бародараш ҳам гуфта мегузарем. Феликс Нмеча Сити ӯро ҳам харидорӣ намуд, вале бори ҳам дар бозиҳо истифода нашудааст. ҳамин хел ӯ сараввал ба Волсбург ва баъд ба дастаи Борусия Дортмунд гузариш намуд. хуб дӯстон, агар шумо боз дигар бародарони футболбозро донед, пас ҳатман дар комментария қайд кунеду навори ҷадиди моро интизор бошед. то боздид.